пешрафту тараqqiyот ва фатҳу миллати нусратҳои тоҷик миллати фарҳангӣ ҳимояи мардумон ва суботи муҳимтарин имконот дар 4 фасли сол барои сайру иқтисодӣ, сайёҳат, саноатию кишоварзӣ ва озмунҳои иҷтимоӣ ҷумҳуриявӣ, роҳнамои ҷомеа хонаи умеди وطن тоҷикони محبوب дунё. ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, дар ши муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. пешгӯии дақиқи боришот ва омодабошии техникаву механизмҳои нигоҳдории роҳҳо, таъмини ҳаракати бехатар ва мунтазами нақлиёт. муассисаҳои нигоҳдории роҳҳои пойтахт ҳанӯз аз моҳҳои гармо барои гузарондани ин мавсим омодаанд. қабати барф заминро аз сармои шадид муҳофизат намуда, намии заруриро дар хок нигоҳ медорад ва захираҳои обиро барои мавсими киш ғанӣ мегардонад. манфиати барф ба соҳаи кишоварзӣ. либоси миллӣ оинаи таърих, фарҳанг ва ҳуввияти миллат. ҳар нақшу нигор, ҳар рангу услуби он аз ҳикмати ниёгон, бозгӯи зебои парастии мардуми тоҷик аст. либоси миллӣ пайванди гузашта, имрӯз ва фардои миллат. аз хишт эътимод, аз роҳ пайванд ва аз мактаб маърифат. амалишавии барномаҳои давлатии созандагии ободкорӣ дар кишвар. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. шаҳри душанбе ба давраи зимистон омодагии ҳамаҷониба гирифта, новобаста ба ҳама гуна вазъи ҳаво тамоми инфрасохтори муҳими хизматрасонӣ дар пойтахти кишвар сари вақт муҳайё шуда, ба фаъолияти мунтазаму самарабахш замина гузошта шуд. инак бо оғози боришоти барф дар шаҳри душанбе аз ҷониби кормандони раёсатҳои нигоҳдории роҳҳо аз субҳи имрӯз ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин карда шуд. гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Баҳодур Қурбонзода. пешгӯии дақиқи боришот ва омодабошии техникаву механизмҳои нигоҳдории роҳҳо. инак аз соатҳои аввали резиши барф бо сафарбарии иқтидори комили нигоҳдории роҳҳо аз ҷониби масъулини раёсатҳои истифодабарии роҳҳо дар ноҳияҳои пойтахт самтҳои ҳаракат саривақт бо маводи зидди лағжиш кор кард ва тибқи талаботи техникӣ аз барф тоза карда шуд. шаҳри душанбе ҳолати воқеӣ бозгӯи мӯътадилии вазъ аст. бо дар назардошти таъмини бехатарии ҳаракати нақлиёт ва муназзамии он, ниҳодҳои зарурии шаҳри душанбе шуруъ аз муассисаи нигоҳдории роҳҳои ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ то ба ширкатҳои хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бо масъулияти баланд рафтуомади ҳамаи намуди техникаҳо аз ҷумла нақлиёти мусофиркашониро дар пойтахт таъмин намуданд. ин аст ки бо дар назардошти шароити фароҳам гардида сокинони пойтахт сарфи назар аз резиши зиёди барф бе ягон мушкиле аз хизматрасониҳои роҳу нақлиёт баҳравар гардиданд. طبق نقشه پیش بینی نموده در رئیسیت صدور نوع اسماعیل سومانی برای پایسر آمدن تیرماز زمستان سالهای 2025-2026 نقشه چهاربینی با تاثیر طبق نقشه چهاربینی 38 عدد تکنیک‌های برفروبی سوی کمونالی آماده می‌باشند. همین شب و روزا تمام همین تکنیک‌های کارمندان رئیسیت برای راههای نوع اسماعیل سومانی با کوچه‌ها برای تازه نمودن از برف پیاده‌روها و گرد اطراف ایستگاه‌های جمعیتی و درختان را از برف تازه نمودن 31 تا بریگاد کارمندان تمام حدود ناحیه اسماعیل سامانی برآمده کار برای منتظم فعالیت نقلیات تامین میباشد. دهها دسته سفربری با اقتدار کامل فعالیت گروه‌های آماده‌باشی ریاست استفاده‌بری راه‌های ناحیه اسماعیل سامانی سری وقت با آغاز ریزش برف با کارکرد راه‌ها آغاز نمودند و تکنیک و مکانیزم با مسیرهای خاص سفربر شدند. در برابر این همزمان با در نظر داشته از شکستن نگاه داشتن درختان و بوته‌ها نیز کارمندان وابسته گردیدند. با چنین شکل راه‌های حدود ناحیه سینوی شهر دوشنبه نیز با سفربری سری وقتی از جمع‌شوی برف نگاه داشته شدند. با فعالیت نقشه‌ای که از روی کسبیت بلند عملی گردید حرکت منتظم نقلیات خاصه واسطه‌های جمعیتی مسافرکشانی تامین کرده شد.
муассисаи давлатӣ истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино дар давраи тирамо ва зимистони солҳои 2025-2026 6 адад техникаву механизмҳои худро омода намуда бинобар сабаби шиддат гирифтани барф дар санаи 22 январи соли 2026 муассисаи давлатӣ истифодабарии роҳҳои ноҳияи Синои шаҳри Душанбе низ техникаву механизмҳои худро барои ҳаракати бемаъмунияти нақлиёт дар ҳудуди ноҳия сафарбар намудааст. айни замон ягон мушкилӣ нест. автобус, троллейбус ва як қатор дигар нақлиёти ҷамъиятӣ сарфи назар аз бориши пайдарҳам ва зиёди барф нақлиёти мусофиркашон дар тамоми хатсайрҳо мунтазам фаъолият намуда барои сокинону меҳмонони пойтахт хизмат расониданд. ҳолати ино хуб аст, бетанаффус рафта омадастем. ягон камбудӣ нест, ягон душворӣ нест. интервал бо мақсади дастрасии бемаъмунияти сокинону меҳмонони пойтахт ба нақлиёти ҷамъиятӣ фаъолияти воситаҳои мусофиркашон тибқи нақшаи доимӣ сурат гирифта бо масофаи хос бо дар назардошти саривақт коркарду тоза шудани роҳҳо аз барф занҷираи пайдарҳамиро таъмин кард. ҳамин тариқ тадбирҳои саривақтии нигоҳдории роҳҳо дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ низ ба ҳаракати мунтазами нақлиёт ва пиёдагардон замина гузошт. чунин тартиб имрӯз вобаста ба ҳолати боду ҳаво масъулиятро боздучанд гардонд. ин аст ки раёсатҳои истифодабарии роҳҳои пойтахт бо такя ба имконоти мавҷуда ва коркарду тоза кардани роҳҳо ва голубутаҳо сафарбар шуданд. бояд гуфт ки барои фаъолияти самарабахши кормандон навбатдорӣ ташкил шуда мутахассисон бо сару либос ва хӯроки гарм фаро гирифта шуданд. имрӯз шаҳри Душанбе ки бо дастовардҳои беназир муаррифгари давлат аст дорои инфраструктураи комил, иқтидори бузург ва имконоти муосири зист мебошад. Фахриддин Муҳаммадюсуф, Баҳодир Қурбонзода, Ахбор. аз субҳи имрӯз дар аксари манотиқи кишвар бориши барф ба қайд гирифта шуд. ҳавошносон таъкид мекунанд ки дар рӯзҳои минбаъда ҳарорат паст шуда имкони яхбандӣ ва хатар ба ҳаракати нақлиёт вуҷуд дорад. тибқи пешгӯӣ бориши барф чанд рӯзи дигар идома меёбад ва сокинону ронандагони воситаҳои нақлиётро лозим аст ки эҳтиёткор бошанд. таваҷҷӯҳ намоед. имрӯз 22 январ дар аксари минтақаҳои кишвар бориши барф ба қайд гирифта шуд. бо вуҷуди ин ташкилоту муассисаҳои коммуналӣ, роҳу нақлиёт ва дигар ниҳодҳои марбута бо истифода аз шароити фароҳамгардида барои таъмини фаъолияти мунтазами корхонаву идораҳо ҳаракати бемаъмунияти воситаҳои нақлиёт дар роҳҳо тадбирҳои заруриро амалӣ намуданд. бахусус дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар аз лаҳзаҳои аввали резиши барф ситоди корӣ фаъол гардида бо ҷалби техника ва қувваҳои корӣ барои саривақт ба ҷои кору таҳсил расонидани сокинон чораҳои амалӣ андешида шуданд. ҳолати роҳҳо хеле хуб аст. рара руфтесан, тоза кесан. хай шофирое ки малакаи собиқаи корӣ надоранд, хоҳиш мекунем ки набароянд. тоза нигоҳ доштани роҳҳо, бартарафсозии лағжиш ва танзими ҳаракати нақлиёт дар маркази таваҷҷӯҳи масъулин қарор дошт. дар муассиса зиёда аз 400 метри мураббаъ қуму намак яъне маводи зидди лағжиш захира карда шуда буд. дар тавозуни муассиса 8 адад техникаҳо мавҷуд мебошад ки 6 адади онҳо барои зимистонгузаронӣ пурра омода буданд. мо аз субҳи имрӯз 6 адад техникаҳоро сафарбар кардем. айни ҳол кӯчаҳои протоколӣ аз барф пурра тоза карда шуда маводҳои зидди лағжиш пошида шуд. яке аз дастовардҳои муҳими замони муосир дар самти танзими роҳу нақлиёт ва мусофиркашонӣ дар шаҳри Бохтар фаъолияти корхонаи коммуналии воҳиди давлатии Бохтар нақлиёт хизматрасон мебошад. тавре масъулин иброз медоранд, натиҷаи фаъолияти дусолаи ин корхона мусбат арзёбӣ гардида дар беҳтар намудани хизматрасонии нақлиётӣ саҳми назаррас гузоштааст. ба андешаи мутахассисон сардиҳо ва бориши барф имрӯз ба фаъолияти мунтазами соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтари вилояти Хатлон ҳеҷ гуна хисорот ворид накардааст. баръакс дар соҳаҳои кишоварзӣ чунин боришот аз чанд ҷиҳат судманд арзёбӣ шуда барои ғанӣ гардонидани захираи намӣ дар хок мусоидат менамояд. ҳамин тариқ тадбирҳои саривақтӣ ва ҳамоҳангшудаи ниҳодҳои масъул имкон доданд ки рӯзҳои барфрезӣ бидуни мушкилоти ҷиддӣ паси сар шуда ҳаёти рӯзмарраи сокинон ба таври мӯътадил идома ёбад. тоза кардани роҳи Душанбе чаноқ аз барфу тарма ва пешгирии яхбандию лағжонакшавӣ аз ҷумлаи тадбирҳоест ки дар ин шабу рӯз кормандону мутахассисони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ бо дарки масъулият ва иҷрои рисолати касбӣ бо сатҳу сифати баланд амалӣ менамоянд.
ба гуфти масъулони филиали ширкат дар чунин вазъи обу ҳаво таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт кори саҳлу осон нест. Аммо сарфи назар аз бориши барф ва хатари тармафароӣ, фаъолияти кормандони филиали ширкат дар ин масир шабонарӯзӣ буда, мақсад таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт мебошад. танҳо дар давоми 2 рӯзи охир дар минтақаи варзоб 29 тармаи хурду калон фаромад ки кормандон бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ оқибатҳои офати табииро бартараф намуданд. дар ин шабу рӯз ки бориши барф ва ҳам хатари тармафароӣ бештар аст, масъулони филиали ширкат дар қитъаҳои осебпазир раванди тоза кардани роҳ аз барф ва коркарди онро бо маводи зарурӣ зери назорати доимӣ қарор додаанд. дар роҳи душанбе чаноқ бориши барф асосан дар минтақаҳои кӯҳӣ аз ҷумла варзоб, айнӣ ва шаҳристон ба амал омад. кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи суғд бошад барои таъмини ҳаракати доимии воситаҳои нақлиёт фаъолияти шабонарӯзӣ дошта тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. намояндагии филиали ширкат дар минтақаи суғд ки нигаҳдории 192 километри роҳи душанбе чаноқро ба уҳда дорад, дар қитъаҳои алоҳида маводи зидди лағжиш захира ва ҳамаи қувваю воситаҳои мавҷударо барои тоза кардани роҳ аз барф равона намудааст. ёдовар мешавем ки наздики 250 техникаю механизми филиали ширкат дар ҳолати корӣ қарор дошта, шабонарӯзи охир теъдоди бештари он дар тоза кардани роҳ аз барфу тарма истифода гардид. тадбирандешиҳои саривақтии кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба он хотир аст ки дар масири душанбе чаноқ ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба таври ҳамешагӣ таъмин бошад ва дар ин рӯзҳо ронандагону мусофирон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. субҳи имрӯз масъулини муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри ҳисор барои тоза намудани роҳҳо аз барф омодагӣ дида, дар натиҷаи пошидани маводҳои зидди лағжиш аз қабили регу намак бехатарии равои воситаи нақлиётро дар ин масир ба қадри имкон таъмин намуданд. барои осон кардани фаъолияти масъулин, техникаҳои зарурӣ сафарбар карда шуда дар шоҳроҳи ҳудуди шаҳри ҳисор муташаккилона кор карданд. барфтозакунӣ дар ин самт идома дорад ва бо бозрасии давлати автомобили мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри ҳисор ва техника механизмҳои вазорати ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи давлати нигаҳдории роҳҳо пурра дар ин самт омодаанд. дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав бошад, дар ин самт то андозаи хунукназарӣ зоҳир гардида буд. техникаҳои барфтозакунии муассисаи нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳри нав дар ҳолати омодабош қарор надоштанд. дар шоҳроҳи ҳудуди ноҳия маводҳои зидди лағжиш ба назар намерасид. дар ҳудуди шоҳроҳи Турсунзода бошад, масъулин бо истифода аз техникаҳои барфтозакунӣ дар шоҳроҳ ва маркази шаҳр фаъолият менамуданд. масъулин бо мақсади иҷрои корҳои барфтозакунӣ тамоми қувваю воситаҳои заруриро истифода намуда истоданд, то ки бехатарии рафтуомади воситаи нақлиёт дар рӯзҳои сарди зимистон таъмин гардад. дар ин рӯз кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингарди ноҳияи рӯдакӣ бо ҷалби техникаҳо роҳҳои мошингард ва пиёдагард аз барф тоза карда шуда ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин гардид. ҳамзамон барои пешгирӣ аз лағжиш ва яхбандӣ дар қисмати асосии роҳҳо маводи зидди лағжиш пошида шуд. дар навбати аввал роҳҳои марказӣ, нуқтаҳои пайвасткунии марказ бо ҷамоату деҳот, минтақаҳои серҳаракати аҳолӣ ва қиддаҳои дорои нишебӣ аз барф тоза карда шуд. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои мошингарди ноҳияи рӯдакӣ дар ҳамкорӣ бо масъулини бозрасии давлатии автомобилӣ барои пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо ҷалби техникаҳои соҳавӣ фаъолияти шабонарӯзиро ба роҳ мондаанд. ноҳияи рӯдакӣ 268 километр роҳҳоро дар тавозун дошта, таъмир ва нигаҳдории онҳо ба зиммаи муассиса мебошад. инчунин дар муассиса ду ағбаи асосӣ, ағбаи Фахробод ва Султонобод мавҷуд мебошад ки муассиса шабонарӯзӣ кор карда истодааст. طبق نقشه زمستانگذاری سالهای 2025-2026 مؤسسه 2400 متر کوبی مواد ضد لغزش، 15 متر کوبی هیزم، 15 تن انگیش، 5 تن سوزشواری دیزلی ذخیره کرده است که برای موسم ترما زمستان سال 2025-2026 استفاده کرده شده. اینچنین در مؤسسه 14 عدد تکنیک‌های گوناگون تمغه برای زمستانگذاری آماده میباشد. дар ин шабу рӯз ронандагони воситаҳои нақлиётро лозим аст ки ҳангоми ҳаракат дар роҳ эҳтиёткор бошанд. бо таъкиди масъулин анҷоми саривақтии тадбирҳои зарурӣ ба таъмини ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ноҳияи рӯдакӣ мусоидат намуд ва ин раванд боз идома дода мешавад. барои рафъи монеагиҳо дар мавсими сардиҳо муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Файзобод ба қадри зарурӣ маводи зидди лағзиш, сӯзишворӣ захира намудаанд. ташкилу баргузор намудани чунин тадбирҳо
از جانب مسئولان ساحه امکانیت می‌دهد که حرکت واسطه‌های گوناگون نقلیات در راه‌های نقلیاتی ناحیه فیض‌آباد به طور دائمی تامین گردیده رانندگان می‌توانند به یگان مشکلی در این مسیر حرکت نمایند. در شهر دوشنبه جلسه غیرنوبتی شورای هماهنگسازی مقامات حفظ حقوق پایتخت برگزار گردید که در آن وابسته به وضع جنایتکاری در بین نابالغان، حالت رعایت قانونگذاری سوحوی و دیگر مسائل مهم روز مورد بررسی قرار گرفت. همکاران ما گزارش می‌دهند. جلسه با سخن افتتاحی رئیس شورا پروکورور شهر دوشنبه آغاز گردیده وابسته به مسائل در روزنامه بوده ابراز نظر کرده شد. ذکر گردید که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امالی رحمان با تربیت نسل نورس بلند برداشتن حس مسئولیت شناسی در میان جوانان و تأمین رعایت قطعی طلبات قانونگذاری سوی معارف توجه مخصوص ظاهر می‌نمایند. در جلسه قید گردید که دستگیری استوار و سیاست دوربینانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی امکانیت فراهم آورده است که مقامات حفظ حقوق توانند مسائل مربوط به نابالغان از جمله پیشگیری جنایتکاری، حمایت از حقوق‌های آنها و برطرف‌سازی پدیده‌های خطرناک را در سطح بلند و هماهنگی بیشتر عملی نمایند. ضمن برآمدهای اعضای شورای هماهنگسازی و محاکمه بعدینه تاکید گردید که در سال 2025 وضع جنایتکاری و قانونشکنی نابالغان، جلب آنها به تعلیمات غیرقانونی دینی، اینچنین رعایت طلبات قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره معارف، درباره نظام آگاهانه و پیشگیری حقوق ویرانکنی نابالغان، درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک و دیگر سندهای معیاری حقوقی تحلیل و جنببست کرده شده. در این سمت چاره‌های دخلدار راه‌اندازی کرده شده‌اند. در فرجام جلسه راه‌های بلند برداشتن فعالیت پیشگیری کننده، تحکیم همکاری با مؤسسه‌های معارف، جلب جامعه به پیشگیری کردارهای ضد حقوقی نابالغان و وسعت بخشیدن فعالیت فهماندهی و اطلاعاتی در بین پدر و مادران و آموزگاران مورد تاکید قرار گرفت. شورای هماهنگسازی قرار دخلدار قبول نمود که مقامات‌های مربوطه از جمله وصایت و پرستاری، معارف و علم، تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی، کار با زنان و عائله، کار با جوانان و ورزش، مهنت، مهاجرت و شغل اهالی، عاید به کارهای دین، تنظیم جشن و مراسم‌های ملی و دیگر سوبیکت‌های نظام آگاهانه و پیشگیری حقوق ویرانکنی نابالغان در همکاری با مقامات حفظ حقوق برای تأمین حقوق‌های نابالغان، پیشگیری حقوق ویرانکنی‌های آنها و اجرای حتمی قانونگذاری چاره‌های علاوه‌ای راه‌اندازی نمایند. در ناحیه فرخار با اعلام گردیدن 2026 همچون سالی وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی، صاحبکاران و شخصان احسانکار و اهالی مهنت دوست مسئولیت دوچند احساس نموده بر روند کارهای سازندگی سهمگذاری میکنند. توجه نمایید. وسعت کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی به افتخار جشن بزرگ و مقدس 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه فرخار به طور واضح مشاهده می‌گردد. فعلا بنیاد و نوسازی انشاءات تعینات گوناگون از جمله بناهای معموری، مؤسسه‌های ساحه معارف و تندرستی، فرهنگ، کشیدن خطهای آب و برق، نصب ستونپایه‌های روشننمایی، سبز و خرمگردانی و انجام دیگری کارهای بنیادکاری و سازندگی در جماعت شهرک و دهاتی ناحیه با مرام ادامه دارد. وابسته به نقشه 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه فرخار 435 عدد انشاءات به نقشه گرفته شده که تا به امروز 632 عدد به استفاده داده شده‌اند. در سال 2025 66 عدد به نقشه گرفته شده بود که ما با نظام صاحبکاران و دیگر شخصان سخاوت پیشه زیاده از 76 عدد انشاءات مورد استفاده برای قرار دادیم که نسبت به نقشه 10 عدد زیاد می باشد. طی سالهای صاحب استقلالی در زمینه توجه و دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و جلب صاحبکاران وطندوست برابر زیبا و دیدنی نمودن مرکزی ناحیه فرخار همزمان به رشد انفراساختار دهات نیز توجه خاصه روانه کرده می شود. با اطلاع مسئولان چنین تدبیراندیشی‌ها و سهمگذاری گروه تشبثکاران در تطبیق با ثمر سیاست سازنده دولت و حکومت مملکت بیشک به رشد و پیشرفت ساحه‌های گوناگون، رفع مشکلاتی در محل بوده، بهتر گردانیدن انفراساختار دهات و بلند برداشتن سطح نیکوحوالی ساکنان زمینه استوار گذاشت. مردم دهه کهندیار جماعت دهاتی وطن اقدام گرفتند که یک مؤسسه زمانوی کرده به مردم دهه بعد فرزندان خود بسپارند
мардуми ҳамин деҳа сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ гирифта дар ҳама гуна корҳои ободонии ҳамин деҳа саҳми худро фаъолона мегузаронанд. сокинон баъди шунидани паёми президенти мамлакат пешвои миллат дар боби эълон гардидани соли 2026 соли ободгарию созандагӣ инкишоф додану ривоҷ додану такмил додани худшиносию худогоҳии миллӣ огаҳӣ пайдо карданд. имрӯзҳо нақшаҳои зебои худро ташаббуси худро амалӣ карда истоданд. ҳамин ташаббуси ҷавононро дастгирӣ мекунем ва умед аст ки асоситарин камбудиҳоро то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ анҷом медиҳем. сокинон ва соҳибкорони баромади ноҳияи Фархор бо азму талошҳои ҳамаҷониба саъю кӯшиш намуда истоданд ки дар ҳама гуна корҳои ободонию созандагӣ пайваста фаъолона иштирок намуда дар шукуфоии ин гӯшаи тоҷикистони азизамон саҳми босазои хешро гузоранд ва ҷашни фархундаи сиёсии миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои назраси меҳнатӣ истиқбол гиранд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар 4 соли охир дар ноҳияи Спитамен 683 иншооти гуногун таъинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ва имрӯзҳо бо мақсади истиқболи шоиста аз ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки моҳи сентябри соли равон таҷлил карда мешавад, нақшаҳои нави созандагӣ мавриди амал қарор доранд. ҳоло дар ноҳия корҳои сохтмонӣ дар бештар аз 50 иншоот идома дорад. гузориши Абдуваҳҳоби Абдусаттор. нақшаи созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Спитамен ки бунёду навсозии 635 иншооти гуногунро дар бар мегирифт, пеш аз муҳлат барзиёд иҷро гардид. ҳамакнун кору амали ҳамагон хоса соҳибкорон ва сокинони ноҳия ба он равона шудааст ки то моҳи сентябри соли равон боз 165 иншооти дигар бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. бо ин мақсад ҳоло дар марказ ва деҳоти ноҳия корҳои сохтмонӣ дар иншооти гуногун бо маром идома дошта, дар раванди тақвияти амалҳои созандагию бунёдкорӣ саҳми соҳибкорону аҳолӣ назаррас арзёбӣ мешавад. дар солҳои пеш таъмирталаб будани иншооти беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен мушкилоти асосии табибон ба ҳисоб мерафт ва ин ҳолат дар бештар маврид барои қабул, табобат ва ташхиси беморон таъсири манфӣ мерасонд. ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти мавҷуда тасмим гирифта шуд ки бинои шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, таваллуд, бемориҳои кӯдакона ва дигар иншооти беморхона пурра таъмиру навсозӣ карда шавад. иқдоми мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар ва маблағгузории шарикони рушду соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ карда шуд. ҳамзамон дар ҳудуди беморхона бинои иловагии шӯъбаи бемориҳои дилу рагҳо қомат афрохтааст. барои табибони ноҳияи Спитамен соли 2025 соли бобарор маҳсуб меёбад, зеро дар ин сол дар беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен дигаргуниҳои куллӣ ба вуҷуд омаданд, аз ҷумла аз навсозии якчанд шӯъбаҳо, аз ҷумла шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, таваллудхона, шӯъбаҳои кӯдакона, ҳуҷраи автоклавкунонӣ аз таъмири пурра бароварда шуданд ки ин ҳам бошад ғамхорӣ бевоситаи ҳукумати кишвар мебошад ва шароити фароҳам барои табибон ва шароити фароҳам барои табобати беморон муҳайё карда шудааст. ҳудуди беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен ки бештар аз 5 гектарро ташкил медиҳад, соли гузашта бо дастгирии мақомоти маҳал дар 601 замин боғи суперинтенсивии себ бунёд гардид. дар ин ҷо ҳамзамон гулгашти замонавӣ бо фарогирии фаввора ва суҳбаткадаҳо ки асосан барои истироҳату фароғати беморон пешбинӣ шудааст, сохтмонаш идома дорад. маврид ба таъкид аст ки азму иродаи сокинони ноҳияи Спитамен, хусусан соҳибкорон дар роҳи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат қавӣ буда, то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода мешавад. соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ эълон шудааст. ба хотири татбиқи ин ҳадаф ҳоло дар ноҳияи Рашт корҳои сохтмонӣ дар 138 иншооти таъиноти гуногун идома дорад.
сокинони ноҳияи рашт барои истиқбол аз ҷашни истиқлоли давлатӣ дар партави ҳадафҳои бунёдкоронаи соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ ба хотири ободии маҳалли зисту деҳа ва ноҳия саҳми арзандаи худро мегузоранд. аз 404 иншооти пешбинишуда 72 иншоот асосан ба ҷамоати деҳоти қалъаи сурхрост меояд ки аз ҳисоби соҳибкорони ватандӯсту ободкор бунёд шуда истодааст. иншооти ба истифода додашудаи ҳудуди 20 деҳа ба хотири боз ҳам беҳтар шудани инфраструктураи маҳал равона шуда. ин амали созандаи соҳибкорону ҷавонон шароит фароҳам овард то 7 чоҳи амудӣ ва хати оби нӯшокӣ ба масофаи 42 километр, 2 бинои нави муассисаи таълимӣ ва 10 синфхонаи иловагӣ, 4 бунгоҳи тиббӣ, 4 китобхона, насби 8 трансформатору, 150 симчӯбҳои бетонӣ ва хатҳои барқ дар масофаи 12 километр, таъмиру азнавсозӣ ва мунфаршкунии 34 километр роҳҳои мошингарди байни деҳот, сохтмони 12 толору майдончаҳои варзишӣ, 34 бинои марказҳои тиҷоратӣ ва дигар иншооти ҳаётан муҳим бунёд гардида, дар ин радиф 276 нафар соҳиби ҷойи корӣ шуданд. дар ин давра ба 102 нафар сокинони эҳтиёҷманд ва 25 нафар мутахассисони ҷавон қитъаҳои замин ҷудо шуд то манзилҳои истиқоматӣ бунёд намоянд ки ҳамаи ин дастоварду ободониҳо маҳз аз ваҳдату ягонагӣ ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарчашма мегирад ва сокинон бо дасту дили гарм меҳру муҳаббат ба ватани азизамон дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳми худро мегузоранд. соли ҷорӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти қалъаи сурх сохтмони 23 иншооти муҳими хоҷагии халқ ҷараён дошта. бештари онҳо биноҳои таълимӣ, бунгоҳи тиббӣ, майдончаҳои варзишӣ, мунфаршкунии 12 километр роҳҳои мошингарди маҳаллӣ, марказҳои тиҷоратӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида ва бунёди боғҳои нав ташкил намуда, ҳамаи ин созандагиҳо ба хотири беҳтар шудани инфраструктураи деҳот, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ равона шудааст. дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа ва татбиқи барномаҳои давлатӣ лимӯпарварони тоҷик сол аз сол истеҳсоли меваҳои ситрусиро афзунтар мегардонанд, зеро иқлими диёр барои баландбардоштани маҳсулнокӣ ва пешгирии воридоту ба роҳ мондани содироти ин меваи серхаридор хеле мувофиқ аст. шарҳи бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. шароити мусоиди парвариш ва истеҳсол имкон медиҳад ки лимӯпарварони тоҷик аз ин меваи ситрусӣ ҳосили фаровону босифат ба даст оварда сол аз сол майдони кишташро васеътар гардонанд. барномаи нави рушди соҳаи боғи токпарварӣ барои солҳои 25-29 қабул карда шуд ки он бо номи рушди соҳаи боғи токпарварӣ ва ситрус-парварӣ мебошад. яке аз меваҳои самаранокии иқтисодӣ хеле баланд дорад, шифоӣ ҳаст, ҳам ғизоӣ ҳаст, ҳам маърификунандаи миллати тоҷик аст, ҳам яке аз меваҳои содироткунанда аст. аз ин хотир имрӯз дар тоҷикистон ҳам гармхонаҳои рӯи заминӣ, ним гармхонаҳои рӯи заминӣ, гармхонаҳои хандакҳо, усулҳои гуногун парвариш карда мешавад. яке аз ҳамин марказҳои рушди соҳаи тисрубарӣ минтақаи бохтар аст. лимӯи алосифати ин минтақа на танҳо дар бозорҳои ҷумҳурӣ, балки дар хориҷи мамлакат низ талабгори зиёд дорад. ҳозир ҳосилнокӣ 2 маротиба зиёд шудагааст. то солҳои истиқлол ҳамаги 100-150 сентинер аз як гектар мегирифтанд, ҳозир бошад 500 сентинер то 700 сентинер аз як гектар, яъне 50-70 тонна аз як гектар гирифта истоданд ки ин як гузаштан ба технологияи муосир аст. майдони кишти ин гуна гармхонаҳое ки аз як ниҳолаш деҳқонон метавонанд то 150 килограмм ҳосил гиранд, дар ноҳияи ҷайҳун 230 гектарро ташкил медиҳад. иқлими ноҳияи ҷайҳун барои истеҳсоли лимӯи босифат хеле мувофиқ асту сокинони ин ноҳия дар парвариши ин меваи ситрусӣ таҷрибаи беназир доранд. дар ин сардхона 10 тонна лимӯ нигаҳдорӣ мешавад ки хоҷагидорон мақсад доранд ки дар фасли тобистон пешниҳоди харидорон гардонида аз фурӯшаш манфиати хуби иқтисодӣ ба даст доранд. ҳавасмандии саҳмдорони деҳот ба васеъ намудани гармхонаҳои лимӯпарварӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия бозгӯи он аст ки аз самари меҳнат хоҷагидоронаш манфиати бештари иқтисодӣ мебинанд. дар ҳолати гузарондани
جاربینای اگرتکنیکی در فصل زمستان در گرمخانه‌های سیتروسی پیش از همه این زمستان گذرانی است. حرارت باید از 2-8 درجه بلند نباشد، از 2-8 درجه پست نباشد. اگر ما آب مانی زمستان رو در شکل دراریشان مبارزه ضرررسانان و کسلی‌ها، بورش سانیتری، حرارت معتدل نگاه داشتن رو نگاه داریم و در وقت زمستان از همه ضروری است که حرارت روزانه هم برابر حرارت بیرونه باشد. از دو طرف گرمخانه باید کشوده باشد. من در اینجا هم از این طرف در کشودگی است، هم از قفا طرف کشودگی. یعنی شمال رس باشد که حرارت بیرون و درون یخ شد که درخت فشار نشود و سبزی شامل نسبزد. این وقت زمستان گذرانی خوب می شود و دوره گلکنیشان قفا می رود و در وقت بهار برای گلکنی برای آن پخته می رسد. عین زمان استحصال لیمو در جمهوری از 12 تا 15 هزار تن را تشکیل می دهد. در صورت اجرای برنامه دولتی رشد باغ و تاک‌پروری و سیتروس پروری امکان دارد استحصال این میوه سرخریدار به 30,000 تن رسانیده شود. در شهر و ناحیه‌های ولایت خاطلان کارهای آمادگی به موسم نوی کشت و کار وسعت گرفته. تدبیرهای مهم اگرتکنیکی از جمله شدگاری زمین‌ها، آمادن شبکه‌های آبرسانی و تعمیر و تجدید پایگاه‌های آبکشی ادامه دارد. هدف از این چاره‌بینی‌ها باز هم بلند برداشتن ثمراناکی استفاده از زمین و به دست آوردن حاصل فراوان میباشد. اسماعیل صاحب نظریون و اسکندر سعید گزارش می‌دهند. امروزها در شهر و ناحیه‌های ولایت خاطلان کارهای آمادگی به موسم نوی کشت و کار با جلب تمام امکانیت‌های تکنیکی و ملیوراتیوی با مرام ادامه دارد. این تدبیرها از جمله شدگار زمین، برقرارسازی و تعمیر شبکه‌های آبرسانی، تعمیر پایگاه‌های آبکشی و آماده‌سازی انشاءات آبیاری نقش مهم داشته به بلند برداشتن ثمراناکی استفاده زمین و به دست آوردن حاصل فراوان روانه شدند. زیاد شدن حجم استحصال محصولات کشاورزی از تامین سریوقتی با آب فلزی زیچ مربوط می باشد. 361.6 کیلومتر شبکه‌های آبرسانی توزیع کرده شده است و زابور و زاکش‌ها باشد نیز 275.1 کیلومتر توزیع کرده شده است. تعمیر انشاءات گیدراتکنیکی 198 عدد و تعمیر نقطه‌های آبچینکنی باشد 218 عدد. این 70% نقشه رو در بر میگیرد و در این سال کارها با مرام رفته ایستاده است. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و تطبیق برنامه‌های دولتی، وضع استفاده زمین و رشد ساحه کشاورزی در مملکت سال از سال بهتر می‌گردد. در این سمت در تاجیکستان برنامه گسترش زمین‌های نو و برقرارسازی زمین‌های از گردش کشاورزی بیرون مانده تا سال 2030 عمل می‌کند که به توسعه میدان کشت و افزایش ذخیره‌های غذایی مساعدت می‌کند. همزمان در سطح جمهوری برنامه‌های بهداشت ملیوراتیوی عملی شده ایستادند که در دایره آنها هزارها گکتار زمین زیر بهداشت عامل‌های اگرتکنیکی و آبیاری قرار دارند که این اقدام‌ها به نگاه داشتن حاصلناکی و پیشگیری ضررهای ملیوراتیوی کمک می‌رسانند. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و آژانس بهداشت زمین در ناحیه یوم 52 عدد دستگاه آبکشی کلان حجم که ما نقشه گرفتیم الکی قسما تعمیر کرده شده، باقی مانده دستگاه آبکشی در حالت تعمیر قرار دارد. در ناحیه خراسان باشد پایگاه آبکشی رقم 6 و پایگاه آبکشی رقم 26 با پورگی از نوسازی شده الکی آماده کار می باشد. این تدبیرها به آن روانه شدند که استفاده ثمراناک زمین‌های کشاورزی تامین گردد، وضع ملیوراتیوی آنها بهتر شود و در نتیجه حاصل فراوان و خوش‌صفت به دست آورده شود که برای تامین امنیت غذایی و رشد استوار ساحه کشاورزی در ولایت و در مجموع در کشور نقش مؤثر دارد. در کانال ارسم شاخه رست از موضع منطقه یوم سر کرده آب خودجوری است تا جماعت سرخاله دهه حیات نوی ناحیه خراسان قریب 6600 گکتار از همین آب خودجوری به پورگی با آب فلزی تامین می شود. با گفته متخصصان یکی از سمت‌های مهم دیگری که طی سال‌های اخیر بر رشد ساحه کشاورزی زمینه مساعد فراهم آورده است، این توسط دستگیری‌های دولتی تامین گردیدن کشاورزان و خواجگیداران با تکنیک‌های معاصر ساحه می باشد.
дар ин шабу рӯзи омодагӣ ба мавсими нави кишту кор хоҷагидорони вилояти хатлон бо тавсияи олимон шудгори заминҳои киштшаванда махсусан қитъаҳои мавриди кишти пахта пешбинишударо тавассути тракторҳои тасмачарх ки заминро зиёда аз 35 то 45 сантиметр шудгор карда ковокии қабати ҳосилхези хокро нигоҳ медорад ба манфиат медонанд. با در نظر داشت دیگر عامل‌های علماً اساسناک‌شده شدگاری زمین‌ها در روزهای سرد و برفپوش بودن زمین‌ها به طور شبانه روزی به راه مانده می‌شود. اسماعیل صاحب نظریان، اسکندر سعید، ولایت ختلان، اخبار. самти асосии фаъолияти сокинони ноҳияи лахшро кишоварзӣ ташкил намуда имсол маҷмӯи умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар сатҳи 103.9% таъмин карда шудааст. ҳоло дар анбору таҳхонаҳо меваю картошка захира карда шудааст ки тадриҷан то моҳи май ба бозори истеъмолӣ пешниҳод карда мешавад. гузориш дар ин хусус. дар рӯзи ин анбор 80 метрро ташкил медиҳад ва дар ин ҷо наздики 1000 тонна картошка захира карда шуда буд. ҳоло бошад тақрибан 600 тонна картошка боқӣ мондааст. умуман дар ноҳияи лахш ҳамин гуна 27 анборе мавҷуд аст ки дар онҳо картошка барои тухмӣ ва истеъмол нигоҳ дошта мешавад. соли 2025 нисбат ба соли 2026 дар ноҳияи лахш истеҳсоли картошка наздики 1300 тонна ва меваҷот 184 тонна зиёд шудааст. ҳоло қисми зиёди маҳсулоти ғизоӣ ҳамин гуна дар шароити анбору таҳхонаҳо нигоҳ дошта мешавад. афзоиш асосан аз ҳисоби ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва баланд бардоштани ҳосилхезии хок таъмин карда шудааст. аз ин ҳисоб то моҳи май меҳнаткашони ноҳияи лахш имкон доранд ки ба бозори истеъмолӣ меваҷоту сабзавот пешниҳод намоянд. ҳамин сол ба миқдори 40 тонна картошка истеҳсол карда бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро, бозорҳои шаҳри Душанберо ва бозорҳои ноҳияи лахшро аз картошкаи тару тоза таъмин кардем. мана ҳозир дар таҳхонаҳо ба миқдори 10 тонна картошка захира кардаам ки дар оянда боз аз моҳҳои март бароварда бо бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро таъмин менамоем. дар соли 2025 нисбат ба соли 2015 ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳияи лахш 330 миллиону 916 ҳазор сомонӣ зиёд шуда ба 586 миллиону 888 ҳазор сомонӣ баробар шудааст. ин натиҷаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар, истифодаи имкониятҳои иловагии табиӣ ва баланд бардоштани самаранокии замин дониста мешавад. ғанӣ шудани таҷрибаи меҳнаткашон ба бештар шудани даромади иқтисодии оилаҳо ва таъмин бо маводи ғизоии ниёзи аввал мусоидат кардааст. ноҳияи лахш ноҳияи кишоварзӣ, чорводорӣ ва боғпарвар мебошад. аз он ҷумла ҷамоати деҳоти сурхоб ки аҳолияш ба парвариши картошка ва чорводорию боғдорӣ машғуланд. дар имрӯзҳо мардум барои захираи дусолаи худ аз қабили себ, картошка ва захираи дусола, орду, равғану тамоми маҳсулотҳое ки барои гузарондани рӯзгор мавҷуд аст дар мардум захира карда шудааст. 1.5 гектар замини картошка, аз он ҳосил гирифтем 40 тонна. аз ҳисоби замини боғ 2 тонна себ гирифтем, 20 тонна картошка дорем. ҳамира то моҳи марта ба бозор мебарорем. расидан ба таъмини амнияти ғизоӣ яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. сармашқи фаъолияти меҳнаткашон қарор гирифтани дастуру супоришҳои роҳбари давлат ва истифодаи самараноки замин ба баландшавии нишондодҳои истеҳсолӣ дар ноҳияи лахш ва дар маҷмӯъ таъмини фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ мусоидат намудааст. наврусиёҳи азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, лахш, ахбор. барф ва сардӣ пеш аз ҳама ба манфиати кори деҳқонон аст, зеро барф ҳашароти зараррасонро нобуд намуда дарахтонро аз гулкунӣ барвақтӣ нигоҳ медорад. ба соҳаи чорводорӣ ҳам таъсири манфӣ надорад, агар чорводор ба қадри зарурӣ захираи хӯроки дурушту серғизоро таъмин намуда бошад. тафсилот дар гузориши навбатӣ. захираи намӣ, беҳтар гардидани сохти хок, нест гардидани ҳашароти зараррасон ва ба таъхир афтодани муҳлати гулкунии дарахтон аз ҳисоби барфу сардӣ ба амал меояд. ба таъкиди олимон фоидаи барф барои соҳаи кишоварзии мамлакат зиёд аст, яъне оби барф нисбат ба обрасонии маъмулӣ 4 маротиба таъсири зиёдтар дорад. вақте ки барф меборад, дар навбати аввал намӣ захира мешавад. баъдан вақте ки дар заминое ки шудгор карда шудааст, албатта алафҳои бегона ва
барои зимистонгузаронии касалӣ ва зараррасонҳо дар қабати хок ҷойгир шуданд бо боридани барф дар баробари намӣ захира шудан ба касалӣ ва зараррасонҳо албатта таъсири манфӣ мерасонад ва онҳоро ба нестӣ мерасонад. мутахассисон маслиҳат медиҳанд ки боғдорон дар ин шабу рӯз бояд барфро дар атрофи дарахтон ҷамъ намоянд. Барф решаи дарахтонро бо намии дуру дароз таъмин месозад. инчунин дар ин рӯзҳои сард бояд яхобмониро мувофиқи талабот иҷро намуд. зеро яхобмонӣ имконият медиҳад ки ҳашарот ва касалиҳои дар хок ва атрофи дарахтон вуҷуд дошта нобуд гарданд. рӯзҳои охир дар минтақаҳои ҷанубӣ яъне дар вилояти хатлон варам кардани мухчаи дарахтон мушоҳида карда шуд. албатта баъд аз боридани барф ин пешгирӣ аз варамшавии мухча ва кушодашавии мухчаҳо албатта фоида меорад. барои захира намудани барф ҷамъ намуда дар назди пояи дарахт бояд ки наздик набошад. дар масофаи ақаллан 15-20 сантиметр дуртар бояд ки барфро ҷамъ карда барои намӣ захира кардан зарур мебошад. олимон маслиҳат медиҳанд ки он ҳашарот ва касалиҳое ки дар дарахтон вуҷуд доранд дар ҳарорати 10 дараҷа паст пурра нобуд мегарданд. ин имкон медиҳад ки дарахтон дар оянда ҳосили фаровон диҳанд. хоҷагие ки шудгори байни қаторҳо ё ки шудгори заминҳои васеъ гузаронданд бисёр манфиати калон дорад. зеро баъд аз гузарондани шудгор тамоми боришоте ки мешавад махсусан дар заминҳои лалми пурра намӣ захира мешавад ки ин яке аз омилҳои асосии захираи намӣ барои дар давраи афзоиши зироатҳои кишоварзӣ ва боғу тогзорҳо истифода бурдани ин дарахтону зироатҳои кишоварзӣ мебошад. агар дар сурати барфпӯш будани чарогоҳҳо чорво бо хӯрока таъмин бошад ба он сардӣ таъсир расонида наметавонад, зеро боридани барф ба соҳаи чорводорӣ муқаррарӣ аст. давраи зимистongузаронӣ аз сабабе ки мисол метавонад ки зимистон тӯлонӣ шавад, мо бояд пешакӣ омода бошем, яъне ки захираи кофии хӯрок чорворо омода намоем ва яъне ки ба додани хӯрок иловагӣ барои чорво باید هم وقت آماده باشیم و چروا حتما در مراسم سردی باید یک خوراک ایلاگی گیرد و این طبیعی است که یعنی که اگر قابلیت ارگانیسم سوز شود با بیماری‌های صورتی یعنی که صورت پذیر می‌گردد مبتلا بیماری می‌شود. این شب و روز از چرواداران مملکت مخصوصاً با چروادارانی که سرشماری مالی معده خود را در چراگاه‌های زمستانه نگاه می‌دارند تقاضا کرده می‌شود که با چروا در برابر خوراک‌های درشت خوراک‌های کنسنتراتی دهند. از روی معیار خورانیدن چروا قابلیت تکرار استحصال کنی را بهتر نموده امکان می‌دهد که کسلی‌ها پیشگیری و نسل سالم به دست آورده شود. ما در نتیجه سفر خدمتی با چراگاه‌های نویای ولایت ختلون مشاهده نمودیم که برای پس سر نمودن فصل زمستان در نزد کشور قره‌ها خوراک کنسنتراتی درشت نمک و آب به قدری کافی موجود میباشد. اون ذخیره‌ای که چرواداران در نزد کشورها و قره‌ها ذخیره نمودند ما باوری کامل داریم که چروا را از فصل زمستان به تلف برآورده میگذرانند. در شرایط تغییریابی اقلیم هرچه زیادتر ذخیره شوی نمی در خاک مساعدت به بهتر شدن صفت میوه می‌نماید. متخصصان توصیه می‌دهند که خوجگیداران از منبع‌های طبیعی خاصه برف ثمرناک استفاده برده برای افزون نمودن حاصل سال آینده، بهتر نمودن ترکیب خاک، فراهم آوردن شرایط خوب رشد رستنی و پیشگیری تاثیر منفی گرمشوی اقلیم زمینه گذارند. бо мақсади омӯзиши нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олӣ дар ноҳияи деваштич бо иштироки намояндагони ҳукумати кишвар ва сокинони касбу кори гуногун ҳамоиши илмии омӯзишӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар толори мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи деваштич бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масъулини мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳия ва дигар сокинони касбу кори гуногун вобаста ба шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар ҷамъомади ҳизбӣ баргузор гардид. зимни чорабинии мазкур нотиқон қайд намуданд ки соли 2025 бо саъю талошҳои бевоситаи роҳбари давлат
11 ёдгории мероси фарҳангии хутали қадим ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид карда шуд. Дар ин радиф аз ҷониби ЮНЕСКО қабул шудани қатномаҳо дар мавриди эътирофи шаҳри Панҷакент ҳамчун шаҳри ҷаҳонии ҳунарҳои дастӣ барои сӯзанидозӣ ва бузургдошти 1050-солагии Робияи Балхӣ дар солҳои 2026-2027 далели ҷойгоҳи хосаи меросу арзишҳои фарҳангиву маънавии тоҷикон дар тамаддуни умумӣ башарӣ мебошад. иштирокдорони чорабинии мазкур доир ба таҳкими давлатдорӣ ва рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ, таъмини зиндагии шоистаи мардум, пешбурди самараноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногун ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмашон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид, ибрози андеша намуданд. Бо истифода аз фурсати муносиб, як идда ашхосе ки дар рушди маҳал ва тарғибу ташвиқи паёми роҳбари давлат саҳми арзанда гузоштанд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ карда шуданд. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, ноҳияи Деваштич, Ахбор. хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми 34 соли фаъолият вобаста ба шароити замони муосир такмилу таҳким ёфта бо мукаммалсозии низом ба дастовардҳои беназир ноил мегардад. аз ҷумла соддагардонии низоми расмияти гумрукӣ бо такя ба технологияи муосир зуд ва шаффоф амалӣ шуда нишондиҳандаи пардохтҳои гумрукӣ бар зиёд иҷро ва дурнамо бо дастовардҳо татбиқ мегардад. мукаммалсозии низом ва самаранокии фаъолият имрӯз бо иштироки мутахассисон баррасӣ гардид. таваҷҷӯҳ намоед. фишанги муҳими татбиқи сиёсати иқтисодии кишвар ва институти муқтадири таъминкунандаи амнияти иқтисодию тиҷоратӣ ва фарҳангию иҷтимоӣ, танзим ва дурӯзбаро мондани муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ имрӯз аз кормандони хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нозукӣ дар фаъолият ва малакаи хосро тақозо мекунад. ин аст ки раванди идораи муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ бо иштирокчиёни фаъолияти иқтисодии хориҷӣ имрӯз дар хадамоти гумрук бо иштироки мутахассисону коршиносони соҳавӣ баррасӣ гардид. 34 соли фаъолият бо дастовардҳои беназир, самаранокии фаъолият, услуб ва усулҳои хизматрасонии муосир ва як қатор дигар масоили муҳими марбут ба фаъолияти хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамъияти касбӣ бо муайянсозии дурнамо мавриди омӯзиш қарор гирифт. мувофиқи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2025 дар соли 2025 нақшаи ситоидани пардохтҳои гумрукӣ ба андозаи 10 миллиарду 453 миллион сомонӣ аз ҷумла аз ҳисоби воридоти андоз аз арзиши иловашуда 7 миллиарду 917 миллион сомонӣ, боҷи гумрукӣ 1 миллиарду 287 миллион сомонӣ, боҷи содиротӣ 160 миллион сомонӣ, андози аксизӣ 869 миллион сомонӣ ва аз ҳисоби воридоти ғайриандозӣ 172 миллион сомонӣ пешбинӣ гардида дар асл ба буҷети давлатӣ 12 миллиарду 721 миллион сомонӣ ворид карда шуд ки ин ба 122,3% нақшаи пешбинӣ шуда баробар мебошад. дар маҷмӯъ дар соли 2025 аз ҳисоби иҷро гардидани нақшаи пардохтҳои гумрукӣ ба буҷети давлатӣ ба маблағи 2 миллиарду 314,8 миллион сомонӣ зиёд ва нисбат ба пардохтҳои гумрукӣ ҷамъоварӣ шуда дар соли 2024 ба маблағи 2 миллиарду 968,5 миллион сомонӣ зиёд ворид гардид. дар шароити имрӯзаи иқтисодияти ҷаҳонӣ барои беҳтар намудани вазъи соҳаҳои иқтисоди миллӣ доир ба истифодаи самараноки захираву иқтидорҳои молиявӣ, истеҳсолӣ ва табиии кишвар, пешбурди сиёсати самараноки молия ва қарз, риояи қатъии низоми истифодаи сарфакоронаи маблағҳои буҷетӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, ҳимояи истеҳсолкунандагони ватанӣ ва тақвияти иқтидорҳои содиротӣ дар назди кормандони гумрук низ фаъолияти пурмаҳсулро вогузор менамояд. ин аст ки бо такя ба ҳадафҳои муҳим чун рушд ва таҳкими инфраструктураи рақамӣ, таъсиси марказҳои коркард ва махзани мукаммали миллии маълумот замина фароҳам шуда дар ин радиф рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ зина ба зина ба роҳ монда мешавад. масалан дар заминаи хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолсозии маркази ҳолатҳо ё худ маркази коркарди маълумот амалӣ гардид. ин воҳиди махсус тавассути шабакаи баландсуръат бо воҳидҳои сохтории мақомоти гумрук пайваст буда барои назорати фосилавии иншооти гумрукӣ дар вақти воқеӣ бо истифода аз технологияҳои муосири иттилоотӣ дорои имкониятҳои васеъ, инчунин дар асоси таҷрибаи пешқадами мақомоти гумруки кишварҳои хориҷӣ ба роҳ мондани усулҳои таҳлилиро пешбинӣ менамояд. ҳамин гуна натиҷагирии фаъолияти хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамқадами истиқлоли кишвар аст бо дастовардҳо баҳогузорӣ мегардад. бо дар назардошти ин барои саҳми муносиб дар ин самт ва ҷонок намудани фаъолият дар чорабинии кормандони мақомоти гумрук барои иҷрои софдилонаи ӯҳдадориҳои хизматӣ, интизоми намунавӣ, ноил гаштан ба натиҷаҳои назаррас дар фаъолияти хизматӣ бо нишони аълочии мақомоти гумрук, ифтихорнома ва раҳматнома, рутбаҳои махсуси навбатии хадамоти гумрук, хусан мукофотҳо сарфароз гардонда шуданд.
дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тадбирҳо баҳри иҷрои талаботи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим, дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак тақвият дода мешавад. ҳамзамон барои эҳёи расму оин ва суннату анъанаҳои мардумӣ тарғиби бештари фарҳанги либоспӯшии миллӣ чораҳои зарурӣ амалӣ мегарданд. истиқлолияти комили ватан барои миллати кӯҳантарихи тоҷик ба хусус сокинони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар самти эҳё рушд ва арҷгузорӣ ба суннатҳои аҷдодӣ аз ҷумла сариштакорӣ ва пӯшидани либоси миллӣ заминаи воқеӣ гузошт. Замони пешрафти ҷаҳони муосир ва бархурди тамаддунҳо омили асосиест ки ба фарҳанги миллат бетаъсир нахоҳад буд. Дар ин раванд ҳар як фарди бедордилро зарур аст ки фарҳанги чандин ҳазорсолаи аҷдодиро ҳифз ва ташаккул дода ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. либоси миллӣ як ҷузъи фарҳанги миллат аст ва он аз аҷдодон барои мо мирос гузошта шудааст ва дар тӯли қарнҳо зебогию шинамии худро гум нанамудааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии кишвар бо эътимоди комил иброз доштанд ки занону бонувони кишвар дар масъалаи муқовимат ба бегунапарастиву хурофот ва исрофкориву зиёдаравӣ дар сафи пеши ҷомеа қарор мегиранд. нақши занон ва духтарони бонангу номуси ватанро дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти давлат ва ҷомеа қадрдонӣ намуда, саъю талоши онҳо ба хотири бунёди ояндаи ободу осудаи кишварамон боиси ифтихор арзёбӣ гардид. ҷавобан ба чунин бовариҳои пешвои муаззами миллат, бонувони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо баргузории чорабиниҳо вобаста ба тарғиби либоси миллӣ ва арҷгузорӣ дар тамаддуни оламгир тадбирҳои заруриро амалӣ мегардонанд. либосҳои атласу атласи суғдӣ, чаканҳои рангбаранги хатлонӣ, гулдузиҳои нотакрори раштзамин, инчунин куртаҳои рангбаранги бадахшонӣ ва инчунин тоқии ҷуроби бадахшониро пеши назар меорем ва ҳар нақшу нигоре ки дар амин либосҳо нақш бастааст ё таҷассум ёфтааст оманӣ ба худ хосе дорад. барои мо зарур аст ки ба тақлидкорӣ роҳ надиҳем. имрӯз фаъолияти бонувон дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят зиёд гардида 600 нафар дар вазифаҳои хизматчии давлатӣ кору фаъолият намуда, аз ин теъдод 90 бону дар мақоми роҳбарӣ адои вазифа менамоянд. дар заминаи дастгириҳои рӯзафзуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба занону бонувон соли 2025 ба Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 23 лоиҳа пешниҳод гардид ки аз ин 18 бону бо маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ соҳиби грантҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. ин иқдом бонувони вилоятро водор месозад ки саҳми арзишманди худро минбаъд низ дар тарғиби фарҳанги аҷдодӣ беҳтару хубтар гузошта бошанд. қаторе ки ба самти шаҳри Барселона Испания равона буд дар роҳ аз самти ҳаракат баромада дар натиҷа 37 нафар захмӣ ва ронандаи қатора ба ҳалокат расид. шарҳи ва ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. тӯфони пурқуввати Гарри ба ҷануби Италия зарба зада дар баъзе минтақаҳо ҳолатҳои фавқулода эълон гардид. Дар ҷануби кишвар боришоти шадид сабаби боз ҳам шиддат гирифтани тӯфон гардидааст. аз сабаби тӯфони шадид мактабҳо ва муассисаҳои таҳсилоти олӣ дар 150 минтақа фаъолият намекунанд. ин ҳолат давоми ҳафта боқӣ монда мақомот барои бехатарӣ чораҳои заруриро ба роҳ монданд. қаторае ки ба самти шаҳри Барселона равона буд дар роҳ аз самти ҳаракат баромада дар натиҷа 37 нафар захмӣ ва як кас ки ронандаи қатора буд ба ҳалокат расид. дар байни осебдидагон 5 нафар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. ин ҳодиса дар натиҷаи боду ҳавои номусоид ва боридани борони барзиёд ба амал омадааст. ёдовар мешавем ки ҳафтаи гузашта ҳамин гуна ҳолат дар наздикии шаҳри Барселона ба қайд гирифта шуд. дар ҳафтаи охир ин дуввумин ҳодиса дар Испания ба шумор меравад. мақомоти минтақавии Каталония ба сокинон ҳушдор дод ки аз сабаби боду ҳавои номусоид бидуни зарурат ба сафар набароянд. арзиши тилло дар бозорҳои ҷаҳонӣ ба сатҳи рекордии нав расид. дар муомилоти биржавии Нью-Йорк нархи фьючерси тилло барои як унсия аз $4700 ҳам гузашт. таҳлилгарон афзоиши бесобиқаи нархро аз сабаби баланд кардани боҷи 10% аз тарафи ҳукумат рабт медиҳанд.
ба гуфтаи коршиносон дар заминаи ноустуворӣ ва хавфҳои иқтисодӣ сармоягузорон бештар ба дороиҳои муҳофизатӣ рӯ меоранд ки дар ҷойи аввал тилло қарор дорад. ёдовар мешавем ки аз аввали сол арзиши ин металли қиматбаҳо қариб 9.5% боло рафтааст. дар соли 2025 бошад афзоиши он ба 64% расида буд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансияту хонобод бошед.